Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедвор ҳастам ки тансиҳату хонобуд ҳастед. Дӯстони азиз, имрӯза видеои мо дар бораи паплини доинг мешавад. Марҳамат тамошо кунед. Анамин намуд нусхаҳо тамом шуда буд бо омадай. Бисёр духтаракон мепурсиданд, ино тамом шуда буданд. Ма ҷавобшон медодам ки нест. Ина марҳамат, агар хоҳед нависед, дар WhatsApp нависед. Мисол доставка дорем ба Русия. Доинго дӯстони азиз нархошон аз 100 сомон сар мешава то 150 сомона. Шумо нависед ба ма пурратар мефаҳмонам ки мисол 100 сомаш чӣ хел доингай, 150 сомаву дигараш кадомай. Ина бинед чӣ қадар гулои хушрӯ. Ино гулои имсолаянд, анаи сеташ. Баъд ана ино нав омаданд. Сангчое ки ҳозир дида истодаед, ино ҳамаш сангои 3D-янд. На марҳамат. Аз ҳамин намуд дигар рангш буд, дигар узорш ранги гули чанор буд. Вай тамом шид. Ҷошуда ина ду намуди дига омадай. На аз дур я бори дига гуфтам нишонтон тиём. Нана гулмайдоо хушрӯванд. Аввал нишон додагим да гулмайдоо аҷоиб хушрӯванд, ранги сирхам дора. Баъд ана инора бинед. Иноям се ранг доранд. Ино анаи кабуташ санги дождик задагияй, удутай дигаш боша. Не, бардовиш санги 3D-яю, ана у сиёҳуш боша, сангҷош дождик задагияй. Марҳамат бинед. Ва нархош аз рӯи анамин санго фарқ мекуна. Инаи намудоям доингои нав будай. Хостум ба шумо нишон тиём дӯстони азиз. Агар шумо хоҳед омада харидорӣ кардан, корвон, тарафи корвон сити таги навесо якум рият омада бинед. Дар инҷа анамин оптовии паплинояй бисёр амин дуконое ҳастанд ки ба фурӯши анамин хел паплинои оптовии гулои нав машғул ҳастанд. Бинед нарху наво кунед куҷояш ки арзонтарай аз анамуҷа харидорӣ намоед. Ана ин сабза бинед, кабут сабз, баъд анам хе тёмнасинӣ. Имсол гулои калон мода шидай. Бинед чӣ хел калони хушрӯ метавон бо санкати меоро метиянд. Гул тамоман бо мешикуфа чӣ хеле ки мегӯянд. Ина марҳамат, касое ки дӯст медоред бинед. Ана ин намуд боша. Ин нусхо порсол буд. Бисёр ҳам хоҳиш карда буданд подписчикҳо ки бо анамин нусхаҳоро ёфтед ба навор гиред. Инош боша наванд. Аз ин 4 ранг дора дӯстони азиз. Ҳозир нишон метиҳам. Ина бинед чӣ хеле ки гуфтам имсол бисёртар гули калон мода биромадагиай. Анаи тигр омада беҳад маъқул шуданд. Бинед 2 ранг дора. Аҷоиб тигрои доинг. Ҳамин материалои тигр доингш камай. Фақат 1 ё 2 нусха дошт. Дигар намуд тигрош ё ин ки паплини слим буданд, ё ин ки любаяю лулу ҳамхали буданд. Айна ё доингам бинед. 2 ранг дора, беҳад тигрои хушрӯ. Иноям нархошон ҳамин хелай. Аз 100 сомон то 150 сомонай. Нависе дар WhatsApp, ма мефаҳмонам чӣ хел фарқ мекуна. Ана ё гули зард буд, анаи дигар рангош. 4 ранг дора аз анамин гули калон. Кабут, сирх, зард, баъд сабз будора. Ҳозир ма нишон метиҳам. Анаи тиграм хушрӯ, ямиам доингай дӯстони азиз. Нусхаша бинед. Медонам ки бисёр духтарако анамин паплинои хушрӯви тигрира нишонте мегӯянд. Ана марҳамат бинед. Инаи гули чоруми анамо зард. Рости ҳамун гули зардаш хушрӯтар. Аҷоиб метоба аз наздик вақте мебинӣ. Бо ҳаст аз анаи намуд. Инам 2-3 ранг дора. Квадрато. И санги дождикшай. Зарди баланда иҷа каме дада наомадай рости. Анаи кабутшам хушрӯ будай бинед. Ям доингай дӯстони азиз. Доинг гуфта бисёр мепурсанд ки чӣ фарқ дора. Дӯстони азиз, паплини доинг мулоим мешава ва ғафстаракай нисбат ба дигар намудош.
ози бо кадомеш ки дар манекен ҳастанд ва ёрам нишон метиҳам. Ина бинед аз ана ин урӯ зардш буд тамом шидай. Ма ба навор нагирифта аллакай тамом шидай. Бинед иҷа ду ранг дигаш инаву пусти мура. Бо ҳастан ами хел атласиё. Бисёрам хушрӯ анами атласиё. ғавсакай. Иноям чӣ хеле ки гуфтам ҳам хеле нархушон. Ана ин нош боша камака қиматтаракай. Ито 170 сомонай. Аз 100 сомон то 170 сомонай хулас. Барое ки иглаш бо қиматтар омадай. Ҳамин доингое ки озиба нишон додам ҳамаш новинкоян ва нархошона гуфтам ки аз 100 сомон то 150 сомон аз ҳисоби сангош мешава. Баъзан доингое ҳастанд ки арзонанд ва ё аз ҳисобе ки моддаҳои пешина чӣ хеле ки мегӯянд. Мисол гуллои пешина ҳастанд барои ҳавай ва ё арзонтарай нархошон. Имрӯз фақат ман новинка ба шумо нишон додистам. Ана ин намуд бошад доингои якум сорти гуллои нав сангчой вай дизайнерский. И либосаш 200 сомонай. Ина марҳамат. Аз ин 3-4 гул ҳастай. 3-4 ранг. Зардча бинед чӣ хеле аҷоиб метова. Кабуд, зард. Бисёрам хушрӯ метова. Ино гуллои 3D-ян. Сангчоишон ҳам хеле сангчои хушрӯ. Иҷада боша паплинои вая дубайскиро ози нишон метиҳам. Ино ҳам шолкои дубайский ҳастай, ҳам паплинои дубайский. Ина марҳамат. Нархҳои ино боша аз 120 сомон то 180 сомонай. Ина марҳамат бинед. Инаи санги 3D-ша и шолкай. Ишам шолкай дӯстони азиз. Ки аҷоиб хушрӯанд. Шолке ки мисол пилагӣ да? Шолки пилагӣ меган. Ҳам хеле ана ин намудчанд бинед. Рангошон яркияй. Аҷоиб рангои хушрӯвай. Вале дар вақте ки видео мекунӣ рангои хеле камакак берангтар омадагиянд. Вале дар ҳақиқатам бисёрам хушрӯанд ино. Вақте аз наздик мебинед. Ина бинед. Ана ин зард паплинай. Ина иншам паплинай. Паплини дубайский. Ози бо дигар хелшам нишон метиҳам. Ана марҳамат аз дур бо як бори дигар бинед. ғавсаки хушрӯ. ози анами гули миёнангира бисёр мепирсанд. Ана ин намудам дубайский шолкай. Ира паплина меган. Паплини вай пилагӣ меган. Набинед. Ранги чӣ хеле ярки хушрӯ. Баъд аз анаи ҳаст. И шолкай. чӣ хеле ки гуфтам нархошон аз 120 сомон сар мешава то 180 сомона. Сангое ки бисёр доранд, сангое ки дизайнерскияд 180 сомонай. Шолкош. Паплинош боша 170. Ана ин намудош бо ҳаст. Наи сиёсафед касое ки дӯст медоред ана ми рангам ҳаст. Баъд як чизи дигар дӯстони азиз ки ҳамин нархҳое ки ман ҳозир номбар карда истодам, гуфта истодам 3 метрша дар назар дорум, як либосвориша. Ина ин боша паплинай. Бисёрам паплини гулмайдаи хушрӯ, мулоим, ғафс. Ина агар хоҳиш дошта бошед, бинед. Як чиз дигар дӯстони азиз ки вақтҳои охир ҳангоми ба навор гирифтан, ҳангоми монтаж кардан аниқтараш, баъде ки ман монтаж мекунам, як бори дигар гӯш мекунам, овозо нағзай. Вақте ки ба интернет мепартом, аммо вақте ки ба интернет мегзара, овоз пастай. Намедонам барои чӣ хеш шидай. Бисёр подписчикҳо менависанд ки мо дар телевизион тамошо мекунем ва овозо хеле паст мебиёяд. дӯстони азиз бахшиши зиёд, вале ҳангоми ба наворгирӣ намедонам, ҳангоми монтаж кардан овоз нағзай, баландай. Ане намудам бинед паплинай.
170, 140, 160 ам хеле нархошон. Чӣ хеле ки гуфтам вобаста ба анамин сангчоошунай. Ана ино сангои дождикан, яъне наздик нестан, дона-донаян. Баъд 3D сангш боша, и сангои наздикай. Инош паплинам. Бинед, паплинои дубайскӣ. Рангоша бинед, чӣ хеле рангои хушруванд. Иҷада бохостам ана ин намудоша нишон тиям. Ана ин кабуд нав омадагиай, гули навай, иям дубайскияй. Баъд ана ин намудош. Паплиншан. Иҷа ҳам шолк дора, ҳам паплин. Бинед бо чӣ хеле санги осмонӣ кати оро додагиян, хушрӯ метова ранги кабуд. Иша бинед. Иша манам хеле паплини необычный гуфти гапо. Марҳамат, тамошо кунед. Касоне ки дар кораи илтимос агар гирифтанӣ бошед, нависед дар WhatsApp. ма бо мефаҳмонам ки чӣ хел равон мекунем, чанд қадам мерава мераса. Пурратар бо маълумотша дар WhatsApp ма ба шумо мефаҳмонам. ина бинед, касоне ки ҳамин рангора дӯст медоред, марҳамат. Рангои кабутам ҳаст. Мисол кадом ранге хоҳед, паплин аст. Ана